زنک تینجای بخیر خاطرم کرد تز بیو گپی مهمه ما همه کار ما پرتفتم اومدم بخیر زنک مرد جان یک خریداری ساز یافتگیم خانه پدر تا میفروشیم سونی ساز داشته نیم سومش به مادرت میدیم نیم سومش به خودمون میگیریم زندگینا ساز میزگرن اینا کلی همسایه ده ماشیده زندگیشونه ده ماشیده تویشونه اینا دوبای رفته کیف صفو کده گشته زنک خودت نغز میدونی که در خونه پدرم مادرم زندگی میکنه دخترم زندگی میکنه قدی زنش این هیچ امکانی فروختن نداره زنم бездор кади қати додарат қати янгат қати очар хонаро мефурӯшем гуфтем мефурӯшем падар аз дунё гузашт додарат мошина гирифт ту чӣ гирифтӣ ҳичи нагирифтӣ ҳамин хона якта хона барои ту мондагиай мефурӯшӣ гуфтам мефурӯшем тамом гап тамом май падарам чӣ гирифтам баъди гузаштанаш ма падарма ҳеҷ вақт барои бойгариш барои дороиш барои хонаву дараш барои зару зевараш барои мошинаш намехостам ма падарма барои дуош мехостам ма падарма барои соябони сармон биданаш мехостам фаҳмидӣ гӯш ки марда падар чӣ кардida барои ту чӣ кардӣ падар мегӣ ранги падар як хел одам хонаи ба ҳашамат харидад ёки мошини қиматбаҳот харидад чӣ харидад як хонаи кулбаи майда ҳакат харидагия як мошинет харидагия ки ма ба маршрутка меравам ба мошини ту ягонҷо намеравам издо мекашам медон издо мекашам гӯшка зана гапота дониста гап за ма падарма ҳеҷ вақт барои дороиш барои пулу молаш барои хонаву дараш барои мошин барои дигар чизо намехостам падарма фақат барои як чиз мехостам фақат барои як дуош барои соябони сарам биданаш мехостам фаҳмидӣ занак ҳамирам алҳамдулилло ҳазорон бор шукронаи парвардигор ки ма дуои падарма 100% гирифтам дуюм ин ки падарам тӯи моро барпо кард моро якҷо кард моро хушбахт кард камам боша соҳиби як хулбаи хидмон кард соҳиби як мошинам кард ма ҳазор бор шукрона мекунам мегӯӣ ки падарат чӣ кор кард падарам медонӣ охирон орзуи падарам амалӣ нашид ман сахт ғамгин шидам неки бо аз як ҷиҳати дигар боша хурсанд шидам ту худат нағз медонӣ ки падарам орзу дошт ки хонаи худоро сафар кунад хонаи худо бирава неки дар ёдат боша 3-4 моҳ пеш падарат вақте ки бемор шид ҷарроҳиш карданӣ биданд падарам ҳамон маблағеро ки барои ба хонаи худо рафтан ҷамъ кардагӣ буд ҳамонро дар ҷарроҳии падарат сарф кард ман ин гапҳоро нагуфтам ба хотире ки ту оилаи май ту зани маи нороҳат нашай хиҷолат нашай мефаҳмӣ занак як чизит мегум ай хотират набирор бо диққат гӯшка занак бо диққат ман агар лозим шавад хонаву дар ман мефурӯшам мошин ман мефурӯшам ҳатто либоси танама дар кожава мефурӯшам лекин дар ягон ҳолат хонаву дареро ки ҳар як дараш ҳар як девораш ҳар як хишташ бӯи падар мекунад ман ҳеҷ вақт намефурӯшам Раҷабали Ибронӣ.